салом дӯстони азиз, имрӯз бошад чӣ хеле ки диден аввал камтарак ман музика бондагим, гарсус тайёр кардам дӯстони азиз, чойи саҳар. Бисёриё гардов мегӯянд, гарсус мегӯянд. Ами гардов ҳар кас ҳар хел мегӯяд дӯстони азиз. Барои мо ҳам гарсус мегӯем, ҳам гардов. Ҳам хел хай дӯстони азиз, чойи саҳар тайёр кардам. Бо мо бошед апои азиз, хеле ки видео набаровардам, видеои чандрӯзара иқаиқа ҳар ҷо камера кардагӣ навака ҷамъбаст мекунем, мепартомш дӯстони азиз, дастгирӣ кунен, лайк бонен, бият просмотрҳо камай. 10,000 подписчик шидагиема, ики чиё кама просмотрҳо барои подписчикои ман ҳама ҳавоиян. Нами видеои офизо чӯра ки бондам ҳар ҷо омадан номаълумо киян чиян. Барои ҳам дӯстони азиз, касе ки ҳақиқат дами канали ман ай ростӣ подписатсия кардияй, ҳатман видеоро тамошо кунед апои азиз. Видеои ман фақат барои занҳоай. Дастгирии шумо пешрави мо аст. Камтар бо ҳами дастгирӣ кунед ки видео шурӯъ бихезанд чиёшон просмотрҳошон. Видео дӯстони азиз тез тез мешавад. Лайкро фаромӯш накунед. ана инҷа бошад ҷироғот кардагӣ. Ҷироғот бият ғафси хушрӯ гирифтагӣ аз мо барои муоинии дар банкача бо отделни мегирем мебонем запасной. Барои ира гуфта намешавад, яки тириш мешавад, яки ягон чи места дарам бехаладинг. Соз места дӯстони азиз. ха ҷироғот мо ба тиришиам нарасид, бият ширини бамаза тез бучид. Дар инҷа бошад қаламфури болгарский харидагӣ. Анхал майда резашон кардем, дар морозилник мебонемшон. Кам камак дар авқот дохтан мегирем ҳар вақте ки дар кор бошад. ҳай бо камтаре дигар видеоя меҷашид дӯстони азиз. дӯстони азиз, чӣ хеле ки диден аллакай дар ҷо пӯшокҳои мафтовкагӣ пӯшок шудагӣ будам. Ози мехоҳам ӯту кунам, ака ишон наметам дигар. чӣ хеле ки дӯстони азиз диден, дар инҷа камтарак дигар салат тайёр кардастам. Ин салат ман номушро намедонам чие, ман просто чизе ки ёфтам ҳамроҳ кардам якҷо, чизе ки ба дарам мехаладеник. огурец, гӯшти чи мирғ, тухм дӯстони азиз, кукуруз, баъд майонез последний ҳамроҳ мекунем. Камтарак намак барои чишиданаш. Вақте овқотмона ки кашидем, баъд мебарем салат
касе ки форидаш мехӯрад. Дӯстони азиз, дараҷа бошад боз нонпазӣ. Инҷа ман 4 таи нон кардам. Дӯстони азиз, нозинонома як донаша пухтам. Расидиемаш дар духовкай. анаиш бошад бо рӯзи дигар шай. Дӯстони азиз, дараҷа янгам бошад саҳар қатқасия фатира гирифтагӣ. Ма бедор шудам ки аллакай тайёр кардагиян. саҳар қатқичон хастагӣ қуртоу тайёр кардагиян. ма дар амиҷаш успед кардам, видео кардам. Дӯстони азиз, анам хелази мо қуртови кулобира мекунем. хай дига ҳамаша кишо наметам, барое ки чихеле ки гуфтам аллакай ма хестам уже қуртова ҳама тайёрай. Дӯстони азиз, барои ҳамин чанд қаша успед кардем, ҳам қадарша успед кардем. ду қурутрезиш қуртови ба қурутай. дӯстони азиз, хайна ҳозир чихеле руан дар мерезиб дар рӯи пиёз зас мекунад. дӯстони азиз, ма ҷа овозаша киштагиам барои гап задагием. барои мо овозаша киштам. хай бо иштиҳои том. хай дар инҷа бошад. дӯстони азиз, Фирдавсҷон да чӣ дар корай? Волк барои соли новогоднӣ дар школа гуфтагиян ки амтаре ози китайгород мерем аямҷа бисёр дар амҷа шурӯъ амтаре чизое барои волк барои новогоднӣ хостам аямҷа бирем бихаремаш. ози мо амҷа рафтасем. дӯстони азиз, камтарега айҷа видео кардам. вақти дара меброи дар амун китайгород амҷара хостам камтар видео кунам. ам телефона гирён мекунӣ ҳама алахон мешавад. дӯстони азиз, бовар кунед ман худам ҳисоб мекашам, дига намефурам ки видео кунам. бачаи ман рақс кесае барои ам дига видеоам накам. қаракҷодаи қайқараки хал омадагиян ҳама алахон нигоҳ мекуна. худам ҳисоб мекашаи худат ки мақсад ранг нодидорӣ, мақсад телефон дар даста камера кадесе тар неудобния. барои амқа аз ма камтараки ҷоям ина китайгород. иҷа тоҷикоам ҳастанд, қирғизоа, китаёай, ӯзбекоам ба фикрам ҳастанд. бисёртар китаяй, ҳама чиз китайские. ҳамҷа омадагием оз мебинем чизои даркоримона мегирем, баъд ба мерем. дӯстони азиз, чихеле ки гуфтам бисёр камера накам. вақти камера мекунӣ ам хеле ранги пижама вори якта волки ам хелеш гирифтем. учитель сара гуфтем гуфт мешавам хеле даркорай пижамаи сурати волкай фақат тигриш ҳасте, палангиш ҳасте, ҳар хелш ҳасте. дӯстони азиз, ман хел гирифтам. амақаҷо видео кардам. аз инҷа камтарак нем пасудора видео мекунем. анаё ба фикрам ки бори қирғизиш қазақистоныш гуфт. анта чизако бовар кунем агар як нами падносаш 4500 на инамиё 4та 5та севгиракам ба фикрам иша 5та насфеда.
дар иҷа боша дӯстони азиз, мо дар фестивал камтар ами кефсия Фирдавс аямутона харид намерава хона. Мо ҳам хеле омадем сабои камтар харид кардем. Оз буромадем дар иҷа бо камтарак видео кардесам, шон сураташ гирифтесам. Давлатҷон дар мошина қати момаш мо камтара амҷора видео када оз баъд мерем хона бе перчатка буромадагия. Уже хунукай бегая кад беяд хунукай. ози рӯзо беҳад калтан тез рӯз мешава, шав мешава. Ами рӯзуш тез шав мешава дӯстони азиз. хайр намиҷа видеои мо ба охир мераса. Мо аллакай дар хонаем дӯстони азиз.